дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат дар Италия бо таҷрибаи пешқадами ниҳолпарварӣ ва сабзгардонии муҳити зист шинос шуданд. соҳибкорони Тоҷикистон Италия санадҳои дуҷонибаи ҳамкориро ба имзо расонинданд. дар Тоҷикистон 5 лоиҳа дар соҳаи роҳунақлиёт татбиқ карда мешавад. сухан аз иҷрои қонунҳо. ҳунари бонувони Панҷакент боиси таҳсин гашт. мунтахаби футзали Тоҷикистон соҳиби роҳхати ҷоми ҷаҳон 2024 шуд. ҳушдор аз боронҳои бошиддат ва сел. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои шиносоӣ бо таҷрибаи пешқадами ниҳолпарварӣ ва сабзгардонии муҳити зист ба шаҳри Пистояи Италия ташриф оварданд. шаҳри Пистоя дар вилояти Флоренсия ва минтақаи Тосканаи Италия, яъне дар яке аз қисматҳои марказии кишвар қарор дошта, бо таҷрибаи пешқадаму омӯхтанӣ дар ниҳолпарварӣ, ҷангалофарӣ, сабзгардонӣ ва ҳифзи муҳити зист шӯҳрати ҷаҳонӣ дорад. сарвари давлат аз якчанд парваришгоҳҳои ниҳолҳои дарахтҳои мевадиҳанда ва сояафкану ороишӣ дидан намуда, бо тарзи шинонидан, қаламчагирӣ, парвариш, роҳҳои муосири обу ғизодиҳӣ ва тобоварсозии онҳо ба бемориҳо ва ҳашароти зараррасон, ба хусус мутобиқати онҳо ба иқлими Тоҷикистон шинос шуданд. тавре таъкид гардид, воридсозии ин ва дигар таҷрибаи пешқадами ҷаҳонӣ барои сабзгардонӣ ва ҳифзи муҳити зист дар Тоҷикистон ва тобовар намудани табиати мамлакат ба тағйирёбӣ ва гармшавии бо суръати иқлими сайёра басо муҳиму зарур аст. иттилоъ дода шуд, ки ҳамкорӣ дар ин самт байни ниҳолпарварону боғдорони тоҷику-италиявӣ чанд сол боз ба роҳ монда шудааст ва аллакай самараи назаррас оварда шудааст. сарвари давлат таъкид доштанд, ки чунин ҳамкорӣ дар шароити кунунии гармшавии ҷаҳонии иқлим бояд ба маротиб густариш дода шавад. хабар медиҳад Амид Ховар. дар доираи сафари расмии пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Италия дар шаҳри Рим форуми сармоягузории Тоҷикистон ва Италия таҳти унвони муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Италия баргузор гардид. дар ҷорибини мазкур имконияти ҳамкории доираҳои соҳибкорӣ ва сармоягузорони ду давлат дар самтҳои саноат, инфрасохтор, кишоварзӣ, энергетика, хизматрасонӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва дигар соҳаҳои афзалиятнок мавриди муҳокима қарор дода шуд. дар маҷмӯъ ҳамоиш дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардида, дар доираи он ба маблағи зиёда аз $160 миллион амрикоӣ санадҳои дуҷонибаи ҳамкорӣ ба имзо расид. ҳамчунин байни ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва роҳбарияти Федератсияи футболи Италия протоколи ҳамкорӣ оид ба баландбардоштани сатҳи касбии мураббиёни футболи тоҷик ва омӯзиши футболбозони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Академияҳои футболи Италия ба имзо расид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. طبق نقشه سالی روان در جمهوری تاجیکستان باید 5 لایحه با مبلغ بیش از $580 میلیون آمریکایی در ساحه راه و نقلات تطبیق کرده شود. تطبیق 5 لایحه ساختمان 65 پلی عبارت از 1.9 کیلومتر، 5 نقبی عبارت از 11 کیلومتر، 5 دالان یعنی گذرگاه با درازی 6 کیلومتر و 278 کیلومتر راههای دارای اهمیت بین‌المللی و جمهوریوی را در بر می‌گیرند. прокуратураи шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, сохторҳои мақомоти маъмурии шаҳр бо мақсади назорат ба рафти иҷрои қонунҳои миллӣ, фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ, фаҳмондани хатари гароиш ба ҳуруфот ва ақоиди ифродӣ, гурӯҳҳои кори созмон дода, дар ҷамоатҳои деҳот корҳои назоратӣ ва тарғиботиро роҳандозӣ менамояд. чунин мулоқот бо сокинони ҷамоати деҳоти Сӯҷина баргузор шуда. дар он прокурори шаҳр, мушовири адлияи дараҷаи якум Искандар Раҳматзода оид ба натоиҷи санҷиши гурӯҳи корӣ, аз ҷумла пешгирии гароиш ба ақидаҳои ифротӣ, хатари амалҳои террористию экстремистӣ сухан карда, нуқтаҳои асосии қонунҳо дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро ба ҳозирин шаҳр дод. ҳамчунин таваҷҷӯҳи волидон ва
ва масъулони муассисаҳои таълимӣ ба аз байн бурдани ҳодисаҳои дермонии хонандагон ба даст, аз худ намудани барномаҳои таълимӣ, роҳбарони ҷамоатҳои деҳот ва хоҷагоҳи деҳқонӣ ба иҷрои саривақтии нақшаи кишти баҳорӣ ҷалб карда ба саволҳои ҳозирин посух гуфта шуд. тибқи нақша чунин санҷишу мулоқотҳо дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот баргузор мегардад. ҳунари бонувони Панҷакен дар фестивали озмунҳои садранги Чакан ва кадбонуи беҳтарин ки дар боғи Ирам, амфитеатри Аҳорон ва боғи Куруши Кабири пойтахти мамлакат баргузор шуд, сазовори таҳсини тамошобинони зиёд ва сипосномаи Кумитаи корбозанон ва оилаи насли ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. санаҳои 4-5 майи соли ҷорӣ дар Кохи Наврӯз рӯйдоди асосии мӯди Тоҷикистон баргузор мешавад. дар шаҳри Душанбе мавсими 12-уми расмии ҳафтаи мӯд Tajikistan Fashion Week оғоз мегардад. ин дафъа он бо дастони безаволи тоҷики форсии шоҳномаи Фирдавсӣ бахшида шудааст. яъне тамошобинонро осори зиёди ҳунарҳои этникӣ, абрешим ва сангҳои қиматбаҳо интизор аст. фарҳанги тоҷикиву форсиро ҳам тарроҳони ватанӣ ва ҳам тарроҳони хориҷӣ манзури ҳамагон хоҳад кард. хабар медиҳад Азия плюс. дастаи мунтахаби футзалии Тоҷикистон аввалин бор дар таърих ба даври нимниҳоии мусобиқот роҳ ёфта соҳиби рохати ҷоми ҷаҳон шуд. футболбозони тоҷик таҳти роҳбарии Пайрав Воҳидов дар даври чорякниҳои ҷоми Осиё 2024 бар тими миллии Афғонистон бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуда. мунтахаби футзал ба даври нимниҳоии мусобиқот роҳ ёфта соҳиби рохати ҷоми ҷаҳон 2024 шуд ки он аз 14 сентябр то 6 октябр дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мешавад. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд. санаи 25 апрели соли равон дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳии ҷумҳурӣ бо сабаби обшавӣ бо шиддати қабати барф сарзадани боронҳои сел пешгӯӣ мешавад. аз санаи 26 то 28 апрел дар ҷумҳурӣ номусоидии вазъи ҳаво пешгӯӣ гардида бориши борон дар баландиҳои зиёда аз 2500 метр аз сатҳи баҳр борону барф дар назар буда, дар баъзе ноҳияҳои вилоятҳои Хатлон, Суғд, ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон борони бо шиддат меборад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба агентии обу ҳавошиносии кишвар. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда дар водиҳо бебориш пешгӯӣ мешавад. дар баъзе ноҳияҳои кӯҳию доманакӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат меборад. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония, дар баъзе ноҳияҳои алоҳида бо шиддати то 10-15 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 12-17 дараҷа гарм, рӯзона 21-26 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 4-8 дараҷа гарм, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. дар ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ гардида рӯзона дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат борида эҳтимол раъду барқ ба амал ояд. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбанда дар назар аст. шабона ҳавои бебориш пешгӯӣ шуда, рӯзона борони кӯтоҳмуддат борида эҳтимол раъду барқ ба амал ояд. мувофиқи иттилои сомонаҳои интернетӣ, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакен борон пешгӯӣ гардида, ҳарорати ҳаво аз 13 то 24 дараҷа гарм мешавад. санаҳои 26-27 апрел низ ҳавои боронӣ пешгӯӣ мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар